салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсиятҳое ки моро тамошо карда истодаед, Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Дӯстони азиз, фони пушта аҳамият наметиҳем. Ба як ҷо ба сафар омадагӣ ҳастем, ба як деҳаи дурдаст. Ин ҷо бениҳоят ҳавои форам дорад, ҳавои тоза дорад, ҳавои бофароғат дорад ки бениҳоят ба майнаи сари инсон таъсири мусбат мерасонад ва барои ҳар яки мо муҳим аст ки дар як сол ақаллан 1-2 маротиба ҳамин хел ба ҷойҳое равем ки бисёртар сабз аст ва бисёртар мо метавонем ки перезагрузка кунем бадани худамона, майнаи худамона, шахсияти худамона ва боз як энергияи қавӣ гирему боз аз паи зиндагиамон шавему, аз паи корборамон шавем. ва дӯстони азиз, имрӯза мавзӯе ки мехоҳам бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, ин кор дар ширкати Фаберлик аст. барои тамоми шахсоне ки якум бор аст ба канали мо дохил шуданду якум бор аст ки видеои моро тамошо карда истоданд. дар бораи ширкати Фаберлик ман бениҳоят маълумотҳои зиёд додам. ин маълумотҳоро шумо метавонед ки дар YouTube канали ман тамошо намоед. бениҳоят аз 100 та видео зиёд аст. ман гапро зиёд намекашам, просто як чиз мехоҳам гап занам ки барои одамоне ки мехоҳанд сифати зиндагиашонро иваз намоянд, барои одамоне ки мехоҳанд ки даромади иловагӣ дошта бошанд ва барои одамоне ки тайёр ҳастанд ки меҳнату заҳмат кашанд, барои одамоне ки тайёрхӯранд, барои хеле одамоне, барои одамоне ки тайёр ҳастанд ки меҳнату заҳмат кашанд то ин ки сифати зиндагиашонро иваз намоянд, ба дигарон кӯмак кунанд, яъне як шахсияте бошанд ки дар ҳамин ҷомеа нафъи худашонро расонанд. ана ҳамин хеле шахсиятҳо агар шумо бошед, марҳамат, мо рақамомона мемонем, менависед ба мо ва ба WhatsApp-и мо муроҷиат мекунед ва мо барои шумо роҳи бизнес кардан дар ширкати Фаберликро меомӯзонем. бинед дӯстони азиз, ширкат барои мо шумо се намуд имконияти оддиву оливу дастраш пешниҳод менамояд. якум имконият, мо метавонем ки маҳсулотҳои ширката харидорӣ намоем ва соҳиби тахфиф шавем, соҳиби тӯҳфа шавем, соҳиби маҳсулоти ҳалолу босифате ки аз дасти аввал ба мо расида мебиёяд гардем. дуюм имконият, имконияти харидор фурӯшанда аст. яъне мо метавонем ки чихеле ки дар бозорҳо хариду фурӯш мекунанд, моро маҳсулоти ширката харидорӣ карда дар дигарҳо фурӯшем аз даст ба даст. ва сеюм имконияти ширкати Фаберлик ном дорад бизнес бо Фаберлик. ва дар ин ҷо мо шумо метавонем ки чихеле ки мо барои худамон маҳсулотҳоро хариду фурӯш менамоем, ҳамин хел дигар одаморо гап занем то ин ки ваёрам барои худашон маҳсулотҳоро харид кунанд ё ин ки фурӯшанд, ё ин ки ваёрам дигар одаморо маълумот диҳанду ҳамин хел команда созанд. ва чӣ қадаре ки мо одам даъват мекунем, чӣ қадаре ки одамои мо хариду фурӯш мекунанд, фоидаи калон мегиранд, ана ҳамон қадар ширкат барои мора фоидаи хуб додан мегирад. даромади мо шумо дӯстони азиз дар ширкати Фаберлик вобастагӣ надорад аз ягон шахсият. даромади мо вобастагӣ дорад аз худи мо. чӣ қадаре ки мо меҳнату кардему, ҳаракат кардему, заҳмат кашидем, ширкат барои мо ана ҳамон қадар вобаста аз меҳнату ҳаракатҳои худамон даромад медиҳад. ва ман боварӣ дорам ки шумо ин имконияти олиро аз даст надода ҳаракат мекунед, меҳнат мекунед то ин ки зиндагии худатонро иваз намоед. бо шумо будам Фирӯз, шумо дар канали Фирӯз FL қарор доштед ва ҳамаи шуморо дар гурӯҳи кории худамон интизор ҳастем. саломату сарбаланд бошед. худованд ёру мададгоратон.